лутфулло чанд нуқтаи фурӯши сӯзишвориро дар душанбе гашт, аммо газ наёфт. вай 2 рӯз боз дар ҷустуҷӯи гази моеъ аст ва бо зарфи холӣ ба хона бармегардад. ҳамин рӯз ай тарафи сеюм баз тақрибан сар кардем, ин ай тарафи 9 километр рафтем, охирон ҳамиҷа омадем, оз гашта хона меравем. Адон заправка медурем, мегӯянд ки газ нест. ин шабу рӯз ба мисли лутфулло шахсони зиёде зарфи газ дар даст гази моеъ мекобанд. ҳангоми таҳияи гузориш дар 5 нуқта ба мо гуфтанд ки газ нест. якбора камчин шудани ин навъи сӯзишворӣ ронандагон ва ҳам сокинонеро ки дар кори рӯзгор аз газ истифода мебаранд саргардон кардааст. ман мехоҳам баллони газ пур кунам барои хона, барои авқот. нестам мега дига нест. нархи газ дар моҳҳои ахир дар тоҷикистон нисбатан арзонтар буд. 1 литраш 4 сомониву 60 дирам ва бо камчин шудани он арзишаш боло рафтааст то 5-5.5 сомонӣ. кормандони нуқтаҳои сӯзишворӣ ин рӯзҳо қариб бекор монданд ва мегӯянд сабаби набуди газ барояшон маълум нест. савоҷо мекунам барои чи нест, барои чи ҳаст. мо ҳеҷ гуфта наметавонем ки нешад. то ин вақт бисёр буд ва арзон буд? то ин вақт бисёр буд, ҳам газ бисёр буд, ҳам арзонӣ буд, ҳам ягон мардум танкашӣ намекашид, ягон азом набуд. дар баъзе аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ гуфтанд мушкил дар кам ворид шудани газ аз хориҷ аст. ин сабаб шуда ки ҳоло гази моеъро танҳо дар нуқтаҳои фурӯши ширкатҳои калону дастраскунандаи он пайдо кардан мумкин аст, вале он ҳам бо маҳдудият. бархе аз он нигаронанд ки камчин шудани газ ва болоравии нархи он ба арзиши хидматрасониҳои дигар ҳам таъсир хоҳад расонд. дар назари мардум як чизе ки қимат шид зарараш ба мардум мераса, ба мардуми оддии дига ба ки мераса. якум ба таксиё, якум ба мардуме ки дар такси мешинад, баъд дуюм ба таксиё ҳам ҳисоб кунем мешавад. таксие ки ба газ фаъолият мекунанд, таъсираш якум ба мо мерасад. тоҷикистон гази моеъро асосан аз қазоқистон ва миқдори ками онро аз русия ва узбекистон меорад. дар кишвар 14 ширкати воридкунандаи гази моеъ аст, вале намояндагони чунин ширкатҳо маъмулан намехоҳанд ошкоро дар бораи сабабу омилҳои афзоиш ва ё поин рафтани арзиши нарх гап зананд.